мубориза бо ифротгароӣ. пеш аз мубориза кардан бояд ки мо пешгирӣ кунем. Ва фикрам ки роҳҳои пешгирии ҳамин ифротгароӣ ҳастанд. Якум роҳаш ин маълумотнокӣ, маърифатнокӣ. Мардуми ҷавонони худамонро мо бояд ки бардорем. Маърифатнокӣ, маълумотнокӣ, ин як ин чизест ки метавонад мардумро аз ин роҳ баргардонад. Чунки онҳои ба гарав меафтанд, онҳое ки на дониши динӣ кофӣ доранд, на дониши дунявӣ кофӣ доранд. Дар ин самт бояд ба фикрам ки ҳамаи мо бисёртар бояд кор. Бояд ки ҷавонони мо вай дошта бошанд. Чӣ мегӯяд? Социальные лестницы, ба забони русӣ, социальные лифты. Яъне ки онҳо бояд дар ватани худашон бояд ки ҷойи кор пайдо кунанд. Онҳо бояд карьераи худашонро созанд. Онҳо бояд ки аз тамоми имкониятҳо истифода кунанд. Дар ҷумҳурии худашон, дар ватани худашон онҳо бояд худашонро ёбанд. Роҳи зиндагии дуруст, роҳи зиндагии хуберо бояд пайдо кунанд дар ҷумҳурии худ ва ҳеҷ ҷо нараванд. На ба муҳоҷирати меҳнатӣ, на ба Сурияву дигару дигар ҷойҳо. Бояд барои онҳо ин имкониятҳоро пайдо карда тавонанд. Мумкин ҳаст, лекин ҳама истифода карда наметавонад. Ин як чизи вай аст, ин як чизи, чӣ гӯем, вазмин ҳаст. Инро наметавонад, ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Масалан, дар давлатҳои дигар, дар давлатҳои масалан Аврупо, онҳои пайваст мекарданд ба Диш, онҳое ки масалан ин чизҳоро, имкониятҳои хуберо ҳам дошта бошанд, лекин пайваст карданд ба онҳо, рафтанд ба ҳамон ҷанг. Кадом сабаб як фардро ба он тараф тела мекунад, ҳеҷ кас ҳозир наёфтааст. Аммо чизи асосие ки ҳаст, ин маълумот, ин маърифат.